Odinaka, AK Muboriz Jak sade jak misra Faqat gapoy haqiqat Ki yagom kas nagufta budish Da ina mitreg myovisha barudar Gush knaya val to khirsha Вақте ки мадатаги борон тар бадам полич ба муза мактаб мерафтам ба калош боша масҷид ман намекунам шикоят ки дили шумо сӯзане ки ба ёд оварда соли 90 хун дар ҷӯшай модари мае даст дода каи паҳлавона марам тағодор мешидам не ки вай одагур хован ман розӣ нестам да гапошон гӯё мо озодем агар ҳақиқата нигоҳ кунӣ мо ранги ғуломем қонун барои мояй на барои сарвадор модаи ҷазоб мекашем ваю хован бемалол Агар гапи ақабу гӯи ҳаста ҷиноят ё ки агар ишмонитра мекова амният хонагиё метарсам мегам нагӯ и гапора не ки ҳамаша нагуфтам агар бугум чӣ мешава барои ма рӯз шабе зиндагии бемаъне реперо реперану не ки барои мане ман мебинам ҳақиқата ба чашми пӯшидан не ки шуморат мекуне интихоб карда шағолира бародар фикр кун пага мешай фарзандор агар духтардор шави шаво меоя ай диёр Ты қати марозии медонуми ҳақиқатай ты да намефора ку багам духтари ты ҷалабай милора ба гуфташ бикунне ке ба кардаш не ҳами гапора медони чӣ ба хапи ага не медонам гунагорум барвақт шидум бераҳат да кӯдаким дизди кардум то биёвум бардаи нона ман намекунам зора то ки ты гӯш кунӣ мара одам як бор хато мекунад диин бор интихобай одам як бор меоя як бор мерава тамом бародари синни ҷидо кун ҳалола ай ҳаром мара меган бас куне бача нагӯ и гапора ки пага дақаб мехӯрӣ мешинӣ да панҷара охир намешава одӣ нагӯш намекна марам чанд бор гуфтум ша мегам номусум намемона гушнаи модаромо зиндон пури бегуноҳ мега чӣ ба битарсим вақте қати маалло хаёл накуне ки мада осона и гапо мадам қина вақте ки хобум намебара шабҳо Ма саракал кадам ба ди вазият риши дароз мондум муне ки ба дигар ният кие қабилат мода надора фарқият қонуни мода дига китобе ту биги брат гӯш кун мара брат чӣ дар кора шағоле да ушаре ки мо шабона мегардем ту метарси ту да мерси меҷиқи газа то қиртакшане ки дигаро да уҷа мековам бардаи нона ушиште да зона мехона пан вақт намоша тоҷикистон демократа одамош ранги ғуломан мегаитан нагӯ ки ӯ сардори давлатене ки мадафар надора вақте ки одам ноҳақай 25 соли умрум гузашт ба ҷоҳилӣ ҳамиқа вақт падар напурсид ки бачам намоста хонди гӯё ки дар азобум дилим боша нооромай ту мадан нагӯдист бародар муҳимтар исломай ӯ мега ки ҳаромай не ки короша кардесай вазифа висуми калом ҳаққи мардума хурдесай чӣ бабояд битарсем вақте вайорам одаман агар шумо битарсем мерам пеши бародарам бародаре ки намедона чие тарс бародаре ки номша меган муҷоҳид ба ҳавас уқа одами бегуноҳ ай байни мо бурдан ба ё озодӣ мехостан не ки да гурд хованими дигашта панҷара кашидест азоби сахта ай пишти ки ай пишти мо то ки мо ғулом намонем то ҳоло нобиноем намебинем ҳақиқата дар ғариби то кадом дараҷара қадри мо пастай мо ҳатто қадр надорем да мамлакати худмон куҷо бо катаги мекунем мисли шери майдон мо мисли ҳайвон мекунем милачигари дар пасти мемонем то вақте ки нашава исломӣ чӣ хеле ғарми кулоби чӣ хеле помирӣ мо ҳозирам намонем ай ҳамо гапои кампирӣ ҷавоно беномус шидан ай пишти ҳаромӣ ҳаррӯз одам кишӣ зинокорӣ ай пишти бекорӣ кори муҳима монда мерасан риши ҳиҷоба мо бояд қабул накунем и қонуни то тора ва ё қучон ки янки мекунан ҳукмронӣ зулм карда дастари мо ту чӣ ҳамира мехоҳӣ макадам ҳақорат дониста ки мешам бадбахт не ки барои шумо нишон додам раҳи ҳақамон дигаро балақам ва ё ҳамаш муртадан сари личи кумни лич мефорашона ки багардам зиндагишон беҳтара надорам парвои дигара як бор ба чашмот нигоҳ кун модаромон гиря доранд
зидди исломи мо қонун баровардай товут нахо то ҳами дараҷара мо шавем беномус чизи муқаддаси мора иё кадам поймол чи ба тоҷикистон ха пайда калам сад савол рост кун ақидата то биёви ҳақиқата худо ҳидоят куна ҳамаи мусулмонора давлати тоути коргарош боша муртад ай аллоҳ битарс на ин ки ай давлат ман мепурсам бахшиш кадомира кадам хафа мо фақат ай дунё мебарем як лав кафан ҳамурам агар дар насибмон боша бад мебинем ё ки мисли дига бародаро шаҳид шида мерем мумкин баъди ҳами реп дига мара набине хоҳиши ма ҳамие ки мара дига репер наге ҳар вақте даётон задам ба номам дуо кune эй дуо кune эй дуо кune эй ай ҳама мухлисо ай ҳама бародарое ки мара мешнаса хоҳиш дорам ки мара дига ҳамчун одинаака нашнасам мара ҳамчун хуршед ва ҳар вақте ки даётон задам ба номи ма дуои хайр кune ки мара у дунём соз шава и дунё ҳамаш доруғ буда. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.